аз ман суол карданд ки ҳоҷи бобо мо имрӯз имконият дорем ки бачаҳомона фарзандомона чеченистон ё доғистон ё миср ё туркия ё давлатҳои араб барои таҳсили илми исломӣ равон кунем. ҳамин имкониятро мо пайдо кардагем. мақсад шумо дар ҳамин масъала чӣ маслиҳат монетед? вале дар ҷавоби ин суоли шумо ман инро гуфтаниам ки шумо фарзандотона бар ин давлатҳое ки ном гирифтен равон накунед. мо фақат дар фикри як чизе, бачаи ман ҳофизи кӯли қуръон мешава ё олими дин мешава, оянда мия мақсад дар дину дар ҷомеа хизмат мекунад. фақат андешаи мо дар ҳамин ай. ин гурӯҳҳое ки баромадааст мисли абу муҳаммади маданию, мисли абу маряму, абу умару, абу суҳайлу зоҳири доию, мисли абу убайдуллоҳи мутаваккилу, ҳамин абу ҳамин инқилоби пур шудагӣ. шумо гарантия дода метавонед ки бачаҳои шумо ҷои ҳаминҳоро паго иваз намекунанд? аз куҷо гарантия дода метавонед? 5 сол пас дигар инаи бадбахтомона дигар дар кор нистанд ки тамоми мардума кофиру мушрику муртаду мунофиқ мехонанд. бин аз он ҷумла падарои худшона, аз он ҷумла устодои худшона ё кофиру муртад мегӯянд. ҳоло ки кофирам худшонанд, муртадам худшонанд, мунофиқам худшонанд, зархаридам худшонанд, ино на нанг доранд, на номус доранд.